Audio Jungle. Муассисаи давлатии таълимии литсейи касбии техникии нефт ва гази шаҳри Исфара қабули довталабонро барои солҳои хониши 2022-2023 эълон мекунад. Муассиса довталабонро аз рӯи 12 ихтисос қабул мекунад: мошиначии дастгоҳҳои пармакунии нафт ва газ бо иловаи ронандаи дараҷаи се, коркарди нафт, маҳсулоти нафтӣ ва хизматрасонии қубурҳои шоҳроҳҳо, хизматрасонии чоҳҳои нафту газ ва оббарорӣ, тракторчӣ, машинисти истеҳсолоти кишоварзӣ бо иловаи ронандаи дараҷаи се, кавшергари барқӣ, монтёри барқӣ оид ба таъмир ва хизматрасонии таҷҳизоти барқӣ, кафшергари барқию газӣ, челонгар оид ба таъмири муҳаррики автомобил бо иловаи ронандаи дараҷаи се, оператори нуқтаҳои савдои сӯзишворӣ. Системаи компютерӣ ва интернет технология, ҳисобдор. Муассиса дорои китобхонаи барҳаво, китобҳои дарсию бадеӣ ва инчунин хонандагоне, ки аз дигар минтақаҳо меоянд, бо хобгоҳи замонавию ройгон бо шароити хуб таъмин карда мешавад. Инчунин дар муассиса барои 200 нафар хонандагон ҷойи нишаст дар ошхона вуҷуд дошта, бо се маҳал хӯроки гарм таъмин мегарданд. Муассиса ҷавондухтарон ва ҷавонписарони дорои маълумоти синфҳои 9 ва 11 доштаро аз синни 15 то 30 сола қабул мекунад. Ҳамаи намуди таҳсил ройгон буда, бо забони давлатӣ ба роҳ монда шудааст. Суроғаи муассиса: вилояти Суғд, шаҳри Исфара, шаҳраки Нефтобод, кӯчаи Бобоҷон Ғафуров, 50. Телефонҳо барои тамос: 98 766 44 44, 98 777 92 07, 92 700 02 33.